дар майдони назди шаршараи маҷмаи наврӯзгоҳи пойтахт фестивали оши палав баргузор шуд. дар доираи фестивал 50 деги ошпазӣ аз ҷумла 40 адад аз шаҳри Душанбе ва аз ҷониби намояндагиҳои кишоварзии узви Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар Тоҷикистон 10 дег гузошта шуда, зиёда аз 5 тонна оши палав омода карда шуд. дар деги аз ҳама калон 4 ошпаз 3 тонна оши палав пухтаанд. барои пухтани 3 тонна ош 270 кг гӯшт, 800 кг биринҷ, 170 литр равған, 1 тонна сабзии реза, 150 кг пиёз, 30 кг намак, 8 кг зира, 30 кг кишмиши ошӣ, 8 кг лимӯ, 250 кг тухми бедона, 8 кг сирпиёз, 8 кг қазӣ ва 8 кг гӯшти хушккардашуда истифода шуд. имсол ошҳои омодашуда тибқи дастури роҳбарияти шаҳрдории пойтахт ба хонаҳои кӯдакону пиронсолон, мактаби интернатҳо ва қисмҳои ҳарбии пойтахт тақсим карда шуданд. қобили зикр аст, ки оши палав дар қатори беҳтарин намунаҳои фарҳангии ғайримоддии ҷаҳонии ЮНЕСКО сабти ном шудааст.